раванди болоравии нархи чиптаи ҳавопаймои аз самти тоҷикистон ба шаҳрҳои русия ҳанӯз 3 ҳафта қабл шурӯъ шуда буд, аммо дар чанд рӯзи ахир ба ҳадди ниҳоӣ расид. як мушоҳидаи мо нишон дод ки дар нуқтаҳои фурӯши чиптаи ҳавопаймои дар Душанбе нархи чиптаи самти Душанбе Москав аз 2600 сомонӣ шурӯъ шуда то 3200 сомонӣ мерасад. нархи чипта вобаста аз ширкатҳои ҳавопаймоӣ фарқ мекунад. ба таври мисол барои 2 рӯзи оянда чиптаи ҳавопаймои самти Душанбе Москав аз ширкати Somon Air 3173 сомонӣ арзиш дорад, вале дар ҳамин масир аз ширкати Tojik Air барои ҳамин рӯз 2700 сомонӣ аст. ширкати Somon Air ва вазорати нақлиёт сабаби болоравии нархи чиптаи ҳавопаймоиро ба мо шарҳ надоданд, вале дар як ҷавоби хаттӣ аз ширкати Tojik Air гуфтанд ки омили болоравии нарх дар ин ширкат чанд сабаб дорад, аз ҷумла таъсири нархи сӯзишворӣ, хизматрасонии фурудгоҳ аз чунин омилҳо будаанд. бо вуҷуди болоравии нархи чипта сокинон ҳамоно дар пушти дари нуқтаҳои фурӯши чипта навбат мепоянд. ба гуфтаи сокинон бо вуҷуди баланд шудани нарх маҷбуранд дар ин шабу рӯз худро ба шаҳрҳои Русия расонанд, чун даромади аслии хонаводаҳояшон аз пули муҳоҷират аст. соли гузашта мо Москва гирифтем 1800 сум, инем чуғото буд, инем моҳои марда. ҳозир моҳи марда, моҳои апрел да арзон буд, ҳозир дар моҳи марда ай моҳи апрел да қимат. 3300 сом пурсидем, пул мо намераса, як ҷо харидорӣ кардем. вақт уҷа хина каёзи беҳад. мера кор намеёвӣ то як гарм шидана. як канта арзонтар мешид, барои ҳамин мардум беҳад хуб мешин. шумо худтон барои ҳамин харидорӣ билет аз куҷо маблағ мебаред? мо мерем қарз мекунем аз банкҳо, кредит мегирем, қарз мекунем, билет мегирем, мерем, чӣ хел мекунем дигар. болоравии нархи чиптаи ҳавопаймо ҳамасола дар оғози мавсими муҳоҷират ба назар мерасад, вале имсол назар ба солҳои қаблӣ як моҳ пеш шурӯъ шуда ва ба нархи ғайри чашмдош расидааст. шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.